ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи Саудо ТВ. Ирӯз 29 январи соли 2024 1000 рубл 122 сомонӣ. Мазаи рубл нест чероинар. ирӯза навор оиди хонаҳо мешавад. Заминҳои фурӯшӣ, квартираҳои фурӯшӣ арзон аз шаҳри Душанбе, шаҳри Бухтар, шаҳри Ваҳдат, Регар дорем. хулоса беҳтарин хонаҳо, заминҳо баҳри шумо. хоҳишаи ҳаматон пабр аст ки фақат ҳамин лайкҳоро бизанед, дар канал подписатсия кунед. агар бовар дорам бачаҳо ҳамин канали ма ягон хона мошини арзон ё ки квартира меоянд. барои реклама кардан имо WhatsApp дар экрани шумо рақамҳои 931 07 99 97 рӯиш кинед. имо WhatsApp да хона, мошин, замин, квартира, техника ва компания чизе ки дорем рӯшин рекламаш мекунем. фурӯш намемонем бачаҳо. качесро баланд кунед, навора маълумотош қади бо диққат гӯш кунед. эълона сар мекунем. ҳамин навора метавонед поделиса кунед, хонахоро рӯй кунед. эълона сарони тамошо кунед. мегзарем ба якум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Фархор, ҷамоати Ғалаба, деҳаи Қизилсу меган. 3 комната 10 сотиқ замин ва соат дорад. бениҳоят масоҳати калон. айни ҳол ҳамин хонаҳо, заминҳо бачаҳо бовар мекунед. гарани қиматай ҳамеша ёфтем. мақсад рӯӣ кардан баҳри шумо. занг бизанед бихаренаш. 3 комната 10 сотиқ замин ва соат дорад. об светам дорад. рақамҳои WhatsApp ами рақамҳои +7 кор мекунад. занг бизанед, муомила кунед. наздикиш беморхона, мактаб, масҷид, аптека ҳастай. ҳамин наздики ҳамин хонада. ремонтҳои хона мега садай, фасон кардаги ремонт кардагем, ҳарчанд ки наворои дарун нестай. хай занг бизанед WhatsApp да рӯиш кунанд, муомила кунед, бихарен шабачаҳо. навора поделиса кунед, аму хонахоро рӯй кунед. рости бачаҳо бисёр менависад хонаҳои арзон. мо ҳаракат мекунем арзонашро пешниҳод кунем, ҳамеша ёфтем. мегзарем ба дуюм квартираи фурӯшӣ. квартираҳои фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, райони ЖД станция меган. дом 12 этажа, инами котлован дидесем бачаҳо. дар 9 этаж духонагаи 90 метри квадратӣ астай. дар 10 этаж ду дона духонагаи 75 метри квадрата ҳастай. нархошон бо маслиҳат 1 метри квадратӣ ҳозираша $240 бо маслиҳат мекунем меган. рақамҳои 559 WhatsApp имо дастӣ занг бизанед, маслиҳат кунед. мақсади гап ки ҳамин дом тирезош тарафи раҳа нигоҳ кардагиай. зиқ бишагар я балкон меброи дам мегирӣ. хулоса ҳамин сохтмон айни ҳол дар 7 ошёна рафтестай. охири соли 2024 мега ҳамин дом пони супурда мешавад, ремонт карда дода мешавад ба соҳибошон. хулосаи гап ки касе ки мехарад зиндагӣ карда мегардад. дами ҳамин пеши трасадай. мақсад ки ҷои беҳтарин ҳамаи шароитро дорад. касе мехарад маромад занг бизанам, маслиҳат мекунем мегам. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, нархша 200,000 сум мега. инами хел хонаҳай шаҳраки шарорат, деҳаи уртабуз, 3 комната 6 сотиқ замин масоҳат дорад. об светам дорад. масъалаи ремонти хонаҳо инами қадар шудагиай. мақсад ки шикатур кардагианша шпаклёвкаву краскаша хитон мекунен. 200,000 да мехаренша. деҳаи уртабуз, шаҳраки шарорат дар шаҳри Ҳисор. рақамҳои WhatsApp да занг бизанен, бо муомила мекунем меган камбеш арзонам мекунам. хонаҳош 3/6, калидор 2/70/6, даруну беруни шикатур кардагӣ, монтаж кардагӣ, свет гузарондагӣ нестай. не ки ҳамсояҳо свет доранд бачаҳо. 200,000 бо савдо ҳам мешавад. документош 100%ай. да нотариус мега мақсад пирафур мекунем. ду тарафа гирдивана ҳамин хона маҳкамай мегам, бо муомила мешавад. маромад занг занед. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. бачакҳое ки хоҳиш кардан аз шаҳри Душанбе деэтажа монем, инамиша ёфтем баҳри шумо. ҳавли кафел, як тараф агарод. хоб деэтажа хонаҳо ремонти фасони замонавӣ кардагӣ. дар шаҳри Душанбе, дар ҳамо территорияи Корбон, бозори Корбон да қарор дорад. дуюм этаж 5 комната. хоб 2 сотиқ замин ва соҳат дорад. хонаи фурӯшӣ ҳавлигӣ, шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ бо ҳамаи чизу чораш. поёни корвон гардиши семент
фурӯшода қарор дорад. Заправкаи Мага Ойл дабдаста инами тература бачаҳо. Бо занг зада пирсенша рости амиқа ҳаракат мекунем мо ҳамин хонаҳои арзон шамонем бо бачаҳо дар комментария менависанд ки ягон хонаи арзон наёфтем. Бача 10 миллионаша наемонем мо 800-900 ҳазораша наемонем мо ҳаракат мекунам арзон шавем. ито бо бачаҳо мегӯянд ки хонаҳо қиматанд. мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ. квартираҳои фурӯшӣ боз дар шаҳри Турсунзода Регар қарор доранд. нархшон 1 метри квадратӣ 330 то 350 доллар. метонен пешпардохтам бикунен. 20 то 40% сумша метен далши 2-3 солда оҳиста нархам нигоҳ мекунанда сумша супоридан мегирен. шаҳри Турсунзода Регар якм микрорайон дар назди мактаби 86-ми боғчаи кӯдакона поликлиникаи шаҳрии Д қарор дорад. литсеи стадиони марказида мебошад. лифти замонавӣ бе свет кор мекунад. хоб ака нигоҳ кунед. дом ба хишти пухта бардоштагӣ. мактаб, садиқ, литсей, поликлиника ҳамаш дар наздикӣ ҳастай. 4 объект доранд ҳамин акамон. якм объект полни тамом шудага мардум зиндагӣ доранд. дуюм объект 7 этаж рафтесай. сеюм, чорум объектша мақсад нав бардоштаган мардум кор кестай. касе ки мехарад занг бизанам маслиҳат мекунем меган. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ 2 комната 3 сотих замин масоҳат ки бо нархи 193 000 сомонӣ савдо мешавад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, Каратегинский территория мегӯянд. медонем бачаҳо бовар кунед дар ҳамун комментария бачаҳо бисёр хоҳиш мекунанд ки ай ҳамун территория Каратегинский навор кунен. ҳамун нафарое ки мора мақсад ради ҳамун тараф тамошо мекунен дар комментария нависанд ки мо ҳамин ҷоим хата тамошо дорем братан. хоб рақамҳои телефон дар рӯи экрани шумо. ҳавлӣ магазин плюс магазин дора бо ремонтш бо магазин срочно бо нархи арзон 193 000 сум савдо мешавад, бо фурӯхта мешавад. хоб ҳамин қасд аст, яъне ин ҳамин ҳолат 1.5 сотих замин масоҳат, 2 ҳуҷра, 1 ҳамом, 1 мағоза, документош 100% техосмотр ва сертификат дорад. маҳаллаи Шоҳмансур, марҳамат. касе мехара рақамоша мондем, занг бизанен бирен бихаренш. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Фалакон у территория дастаи ака нигоҳ кунем бо инамиқа ремонт. инами ҳолат инами хона 2 сотих 2 комната дом 192 000 сомонӣ. хона срочно фурӯшӣ, фавран фурӯшӣ бо нархи 192 000. дар хона 1 та калидор, 1 баня, свет об ҳаст дар ноҳияи Шоҳмансур, маҳаллаи Фалакон. дар ҳамин номеро занг бизанен. номерои 917 охириш 2090 байниш 07. занг бизанен аз номи канали Савдо ТВ, Авто ТВ занг бизанен бо маслиҳатам мекунам. дӯстон азиз, ҳамин наворо шумода маъқул бошад дар комментария бинависен. ҳаматон бачаҳои азиз, Савдо ТВ ба пеш рақами 5 амонен. то вақте ки дар ютуб ҳастем бачаҳо баҳри шумо меҳнат мекунем. ирӯз хона пага бо мошинора навор мекунем, тамошо кунем бародар азиз. мегзарем ба 8-ум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар Киров 1 дамега нархиш 160 000 сомонӣ, 2 комната 3 сотих замин масоҳат дорад ки об свет дорад. 2 хона 3 сотих замин. ноҳияи Вахш Киров 1 шаҳраки Бохтар, мактаб, больница ами лави раҳ дамега роҳи калон. пеши хона асфалт, об свет ҳастай бо муомила дора. плюс ватсап да занг бизанен бо гап мезанем меган. сабхози Вахш Киров 1 да қарор дора. ин ҳамин хона метонен занг бизанен. каравут дорад, об свет дорад, шароитош созай, ҳаққи ҳамсои инсонои хубанд меган. хоб ремонти хона боли мени не безебай не хушрӯйбадай ҳама тарафа мақсад соз кардаганша барои зиндагӣ кардан хичон срочно сум дар кор шудага мега савдош мекунем. 160 мегам бо кам беш муомила ҳам мекунем. ин ҳамин маълумот бачаҳо бо занг задан маслиҳат бикунем. мегзарем ба 9-ум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ боз дар шаҳри Бохтар Қурғонтепа деҳаи Сароб меган 400 000 сомонӣ гуфтаасам бо савдо мешавад. ин ҳамин хона ҳай бачаҳо дарахтҳои мевадиҳанда ҳам дорад, об дорад, свет дорад.
خانه در بنیادی چیخی جایگیر است. خب شهر بختر دهه سراب امو تریتوریای نیخی بخشش بچو. خانه در بودیانی نیخی جایگیر است. سه در خانه کухні баня ҳоҷатхона дегдонхона 8 сотих замин оби гарм хунук дорад. خب این همی تلویزور پدرکه بچه‌کو زنگ بزنید از نومی کانالی ما. خب درختای میبندگنده هسته بود کم بیش معامله میکنیم میگن هم تریتوری نیخی بزرگ کو بچو کیتای بزرگ دسته و فیام طرفو ایا براتگی ما همو جای خلاصه گپ زنگ بزنید مسئله کنین دروازش فسان گردش محکم. میگذاریم بعد دهم خانه فروشی. خانه فروشی در ناحیه رودکی چایخانه پارتیزان میگن انا همو تریتوریا اکمو ای همه جا حرکت میکنیم نوار کنیم خانه ها را پیشنهاد کنیم چون که بچه هستن که پاپسیچکای داریم از شهر خوجندن دستگیری میکنن ادوشی هست بچه‌ای که مقصد مردم دوشنبه ان دستگیری میکنن هست کلو وحدت رگر حصار ای همه جا مقصد دستگیری که میکنن مو هم حرکت میکنن هم طرفا مونیم. شما در کامنتر حوزی بنویسین که همین خانه های ای 700 800 هزار دلار مونیم یا نه. اگر که در همون کامنتر همین خیلی قید شوه که 800,000 دلار از زیادتر نوار کنین ما پیشنهاد میکنیم چون که بسیاری بچه‌ها میگن که خانه های ارزان مونه همین 300 400 هزار پایان میگن با هم خاطر ارزان ترش میبینیم. نرخ خانه 260,000 4 کمنات 5 سوتیخ رقم تلفن حوالی فروشی 4 کمنات 5 سوتیخ زمین مساحت نوحه رودکی چایخانه پارتیزان میگن مرا زنگ زنید. میگذاریم به 11 خانه فروشی. خانه فروشی در ناحیه یوون انا تماشا کنید. اینمی پروژه اینمی خانه اینمی لیزروی فسان و کورپاچه ها و اینا او نگاه چه فسان خشاکای 300,000 میگه 3 کمنات 6 سوتیخ زمین مساحت. السلام علیکم مردم خانه خر گفتگیم. خانه در پایان چوچو می باشد. در جای خواب هوارش خلاصه جای فسان دای خانه با کوارتیر هم علیش میشوه. در لنز که باشه میگه لنز که رایان باشه میگه ممکنه علیش بکنیم بالایی مبلغ میتیم کم بیش با معامله هم میکنیم برمونت هم باشه خلاصه علیش میکنیم میگن. خانه با کریپیچی پخته برداشتگی هالوجینگ هم داره بازی کردن میگردن خلاصه گپ فرزندتون عذاب نمیکشن. خانه ها ریمونتی فسان کردگی 300,000 میگه با سودا میشوه. او طرفش زنگ بزنید مصرف کنین معامله کنین خلاصه. بچه‌ها عزیز خوش همتون پابراتسکی نوردن لایک زنین در کانال پادپیسات کنین. ما که حرکت میکنین که برای شما لبای خیلی مهنت کنین خانه ها را مونیم. این طرف شکر شما در همون کامنتر نرسین از کدام مارک خانه ها ماشین معقولای ما برشون پیشنهاد میکنیم نوار خانه خرید رویشون کنین استورا ایمو بعد صد پارت امبرا خلاصه گپ کی خلاصه گپ همین دستگیری بسیار شو اگر ما هم برش ما لبای خدمت میکنیم شما دستگیر میکنیم باقی در ما خود نوار بعد نخ تونید کنین نوار را جذب کنین.